ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошед. дар омади якта лайк биза ва дар канал подписатсия кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Малик Гардиши Сафеддара. то даруни хонара мошин меравад. замин 5 сотиқ замина, 4 дар хона мегирӣ, коттедж мекунӣ. ҷояш беҳтарин, лаби дарё, то дарёра 20 метр хидм коттедж кардани будем, не ки вазъият нитошид, даст нарасид. гуфтагия дӯстони азиз, дигар буд ҳавои тоза, ҷои беҳтарин барои истироҳат. хоб дӯстони азиз, марҳамат, гуфтагия кадме ки бихара ҷои беҳтарин, беҳуда занг назанин. 5 сотиқ замин нарша 148,000 сомониш мега. касоне ки дӯстони азиз харидор боша, марҳамат, дар рақамҳои экранда охириш 2525 метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо арзон TJK салом расонед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар деҳаи Нуробод қарор дорад. хулоса техпаспорт дорад. хона қарор дорад дар деҳаи Нуробод, гуфтем тарафи Пашадара, болои тепадаи хона. свет ҳам дорад, об надорад. гуфтагия бикашӣ ба хонара об мешавад. раҳи мошин ҳам дорад. дар наздикияш мактаб, магазин, ҳамаи чиз қарибай. хулоса 3 дар хона, 10 сотиқ замин, нархаш 150,000 сомониш мега. хонара ба ҳама чизу чорааш қадӣ фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, марҳамат, дар рақамҳои рӯи экран метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ин канала толка барои хонаҳои арзон кушодагӣ ҳастем. нигоҳ кунед ки хонаҳо фақат 150-148, анаи сеюмгии хонаи мо 175,000 сомонияй. хона барои зиндаги кардан ҷои беҳтарин ва зиндаги кардан мешавад. дар ноҳияи 5 деҳаи Мирзаянс, хулоса 3 дар хона, 2 хонааш гатовия, 1 хонааш хулоса ҳоли тайёр нестай. масоҳати заминаш 10 сотиқ заминай. ҳуҷҷатош ҳамаш сатвоизанд. қариби роҳай. астани маълумоташ тариқи телефон. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед, ҳатман дар канал подписатсия кунед, чунки хонаҳои арзон дар канали мо бисёр меғалта. зиндаву сарбаланд бошед. марҳамат, дар рақамҳои рӯи экран метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Сари Манзил, 2 дар хона ва дар 6 сотиқ замин сохта шудааст. гуфтагия ки салому алайкум баъдро, 2 хонага коробка срочно фурӯхта мешавад. дар шаҳри Кӯлоб конечкаи маршруткаи 1 мегузарад. боз муомила ҳам дорад. нархаш 100,000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, харидори аниқ бошед, боз арзон мешавад. дар рақамҳои 97 11 10 11 қадӣ метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, рости гап, имрӯза навори беҳтарин шидагия ки хонаҳои арзон фақат ба хотири подписчикои канали арзон TJK. эълони дигари он дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар райони Восен, деҳаи Шобика,
6 сотиқ замин дорад масоҳати заминаш ва 3 дар хона, 1 то калидор дорад, кухни, тандурхона, баня, ҳезумхона, об даруни хона ҳастад. Доимӣ меои фақат метрои зиндагӣ мекунӣ. Нархи хонара 260,000 сомонаш мегӯяд. Дӯстони азиз, ремонтҳои замонавӣ гирду атрофи хона маҳкам. Касоне ки аз ноҳияи восеъ, аз райони восеъ хонахар бошад, бо нархи арзон 260,000 сомонӣ арзон мешавад. Марҳамат дӯстон, тариқи номерҳои дастишон метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Бохтар хона хар бошед, ина марҳамат хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, кирфи 1. 6 сотиқ замин ва соаташ, 2 хона, 1 то калидор, 1 то яъне ки скадни ремонт дорад. Документош 100%. Хулоса дӯстони азиз, дар хона 6 сотиқ замина, ремонти берунаш яъне ки миёна мебошад ва ремонти даруни хона замонавӣ, ремонти беҳтарин. Нархи хонара 230,000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, дар рақамҳои камда 901 41 11 94 қадим метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Бохтар хона дархост кардаги буд, ина марҳамат хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, деҳаи Малик Ғиёев. 4 дар хона, масоҳати заминаш 5 сотиқ замина, калидораш 3 ба 7 мебошад, пушти хона 3 метр, ҷои навеса. 5 сотиқ замин дорад, хулоса партодил. Дар тарафҳои партодил, деҳаи Малик Ғиёев. Нархша 420,000 сомониш мегӯяд. Ремонтҳои замонавӣ, фақат метрои зиндагӣ мекунӣ. Марҳамат дӯстони азиз, дар рақамҳои экрана метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастаи хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати деҳоти Тоҷикобод ва деҳаи Навкорам. Дар хона мебошад, 6 сотиқ замина, гирду атрофаш маҳкам. Хулоса гуфтагие ки барои зиндагӣ кардан ҷойи хубай ва зиндагӣ кардан мешавад. Хона тайёрай. Нархша 189,000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, агар нархи нави ҳамрӯза ба шумо маъқул шуда бошад, ҳатман дар комментария арзон TJK ба пеш менависед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Худованд нигаҳбонтон бошад. хайр дӯстон.